26 феврал дар қасри миллат таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис нахуст дар бораи ҳисобот оид ба заминҳои мавҷуда, тақсимоти онҳо аз рӯи гурӯҳҳо, намудҳо ва заминистифодабарандагони ҷумҳурӣ ба ҳолати 1 январи соли 2021 гузориши раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ Ориф Хоҷазода шунида шуд. таъкид гардид, ки дар соли 2019 майдони 706 гектар заминҳои партов, аз ҷумла 421 гектар обӣ ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шудааст. аз ҷумла майдони 586 гектар 302 гектар обӣ ба заминҳои корам ва 120 гектар аз он 119 гектар партови обӣ ба дарахтони бисёрсола гузаронда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати кишвар ва сохторҳои марбута ҷиҳати тасдиқи тақсимоти заминҳо аз рӯи гурӯҳҳо ҳарчи бештар ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳо ва обёрии заминҳои кишт ба хотири афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дастур доданд. супоришҳои дигар ҳамчунин ҷиҳати пешгирии ҳама гуна қонунвайронкунӣ ва ҷинояткориҳо нисбат ба хариду фурӯши ғайриқонунии заминҳо дода шуд. лоиҳаҳои як қатор қонунҳо аз ҷумла оид ба лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо, оид ба лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба Кодекси Ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба Кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазъи ҳуқуқии хизматчиёни ҳарбӣ, дар бораи лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи воситаҳои нашъадор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳо, дар бораи лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дигар пардохтҳои ҳадмӣ ба буҷет, дар бораи лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи чарогоҳ ва дар бораи лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ баъди муҳокимаи аъзои ҳукумати мамлакат барои баррасӣ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. дар кори маҷлис 4 хулосаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсилоти иловагӣ ва дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мусоидат ба шуғли аҳолӣ мавриди муҳокима қарор дода шуд. аъзои ҳукумат ҳамчунин масъалаҳо дар бораи барномаи миллии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025, дар бораи барномаи миллӣ оид ба муқовимат ба эпидемияи вируси норасоии масъунияти одам ва бемории пайдошудаи норасоии масъуният дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025, дар бораи барномаи миллии иммунопрофилактика дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025, дар бораи барномаи давлатии муҳити дастрас барои солҳои 2021-2025, дар бораи барномаи рушди хоҷагии манзилию коммуналии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2024, дар бораи пешниҳоди Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе оид ба тағйир додани сарҳади ноҳияҳои Шоҳмансур, Фирдавсӣ, Сино ва Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе, дар бораи пешниҳоди Маҷлиси вакилони халқи вилояти Хатлон оид ба иваз намудани номи баъзе маҳалҳои аҳолинишини ноҳияҳои вилояти Хатлон, дар бораи пешниҳоди Маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Тоҷикобод оид ба иваз намудани номи баъзе маҳалҳои аҳолинишини ноҳияи Тоҷикобод ва дар бораи масъалаҳои филиали донишкадаи рушди менеҷменти Сингапур дар шаҳри Душанберо баррасӣ карданд. мавриди зикр аст, ки дар доираи ҳамкориҳои судманди Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Сингапур бо дар назардошти мақоми байналмилалӣ доштан дар шаҳри Душанбе филиали донишкадаи рушди менеҷменти Сингапур таъсис дода мешавад. дар ин филиал, ки муваққатан дар бинои Академияи идоракунии давлатии назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷой дода мешавад, аз ҷониби донишкадаи рушди менеҷменти Сингапур мутобиқи стандартҳои умумӣ эътироф гардидаи байналмилалӣ
аз рӯи низоми бакалавриат ва магистратура кадрҳои баландихтисос тайёр карда мешавад. дар охири кори маҷлис пешвои миллат раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аъзои ҳукумати мамлакат ҷиҳати иҷрои саривақтии қарору фармоишҳои ҳукумат, маъракаи кишту кори баҳорӣ, ниҳолшинонӣ, корҳои ободонӣ, созандагию бунёдкорӣ, омодагӣ ба санаи муҳими таърихӣ 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бе хароҷоти зиёдатӣ ва бо риояи сарфаю сариштакорӣ таҷлил намудани ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дастуру супоришҳо доданд.